дар баробари беш аз 10 намуди варзиш таи чанд сол боз дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи ҳамадонӣ наврасону ҷавонон ба машқу тамрини тенниси рӯи миз ҷалб шуда зери роҳбарии мураббиён ба беш аз 100 нафар шогирдон дар гурӯҳҳои алоҳида фаро гирифта шуданд. ёдовар мешавем ки баҳри роҳандозии машқу тамрини ин риштаи варзиш ба муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти хатнон, федератсияи тенниси рӯимизи ҷумҳурӣ лавозимоти варзишӣ тақдим гардидааст ки мураббиёну масъулони мактаби варзишӣ таҷҳизоти дастрас гардидаро самаранок истифода мебаранд. бояд гуфт ки дар ноҳия аз оғози мавсими нав бахшида ба иду ҷашнҳои давлатӣ силсилаи мусобиқаҳои варзишӣ дар сатҳи маҳалла ва ҷамоатҳои деҳот, инчунин байни кормандони ташкилоту муассиса ва дастпарварони мактаби варзишии ноҳия ташкилу роҳандозӣ карда мешаванд. ҷиҳати рушди ин риштаи варзиш мураббиёни муассиса аллакай дар чандин семинару омӯзишҳо ширкат варзида барои омода намудани варзишгарони наврас ба мусобиқаҳои дар пеш истодаи минтақавию ҷумҳуриявӣ талош доранд. Тенниси рӯи миз тӯли чандин сола ҳаст ки дар ноҳияи ҳамадонӣ фаъолияти хуб дорад. Дар мактаби варзишии ноҳияи ҳамадонӣ 10 гурӯҳи тенниси рӯи миз фаъолият дорад ки мо доим ба мусобиқаҳо даъват намуда дар ноҳия мусобиқаи тенниси рӯи мизро мегузаронем. Шогирдони мо дар мусобиқаи ноҳиявӣ иштирок намуда касе ки ҷойҳои намоёнро ихтиёр мекунад ва ба минтақа ва ба республика даъват намуда дар он ҷо боз ҳам мусобиқаи тенниси рӯи мизро мегузаронанд. Тенниси рӯи миз ҳам духтарон шавқу рағбат бисёр доранд, ҳам писарон. Ба ҳамин хотир мо ҳам мусобиқаро байни писарон ва духтарон доимо мегузаронем. ба хотири боз ҳам ривоҷу равнақ додани ин риштаи варзиш таи чанд рӯзи охир миёни дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия мусобиқаи кушоди муассиса оид ба тенниси рӯи миз баргузор шуд ки дар ин мусобиқа дар баробари писарон духтарон низ фаъолияти назаррас доштанд. ғолибони ҳар як сину сол байни писарон ва духтарон инчунин дигар ҷоизадорони мусобиқа дар ҷанбасти ҳамаи мусобиқаҳои ташкил намудаи дастандаркорон аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қадршиносӣ карда мешаванд. иброз гардид ки ба роҳ мондани машқу тамрини тенниси рӯи миз аллакай наврасону ҷавонони зиёдро ба ҳам оварда дар ояндаи наздик аз миёни онҳо ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ дарёфт карда мешаванд.